салом тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар бар канали мо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман ваъда карда будам, имрӯз анамин мода қарор дорем дар кӯҳна бозор, дар ҷои мебело. Ана шумода пешниҳод мекунам, анаи кровати деэтажаи кӯдакиро бинед, чӣ хеле ози шифонершам аст, шкафшам аст, нишонтон метам. Ина бинед, шакли ин ранги автобусчае бинед, якум дуюм этаж дора. Ана инҷада бинед шифонер дора, баъд шкафи мисол дарс тайёркунӣ барои кӯдакчаҳо. Назар андозед дӯстони азиз, нархи и комплект 3000 сомон, вале арзон меша. Бо ин аз пеш бинед бо чӣ хеле ҳолаташ дар миёнае, ҳолати ҳамин нав нест, аъло нест, вале ҳолаташ миёнае. ана дӯстони азиз, ана хонтахтҳо 350 сомон, столои чойхӯрӣ ино наван. инҷа баъзен заводҳо ҳастанд, сехҳо ҳастанд ки худшон ҳамин чизоро мебароранд. ина 350 сомони, ана и размерои калонуш, ино беҳад калонанд, барошон ҳам калонай, ана дарозишон ҳам калонай. ами столои чойхӯрира ана болобдагиёш арзонай, болобдагиш майдай 250 сомон, поёнбудагиёш 350 сом, беҳад калонай. ана ин тарафа бинед, ина ин тарафаш боша 230 сомонӣ, ино майдачаян, нисбатан ба вайра ино хеле майдаян. мана марҳамат дӯстони азиз, назар андозед, касое ки мехоҳед омада интихоб кунед. бори дигар такрор мекунам, ино наван. на марҳамат, ҳар касе хоҳишмандай. и бозор қарор дорад дар Саховат, пушти бозори Ганҷина. ана ин тараф якду подписчик дар бораи шифонерои тоқа пурсида буд. мана марҳамат, шифонери тоқа и 2000 сомон бо арзон мешавад. ин тарафа бинед, дар инҷа стенкаи 4 метра, инам 2000 сомон бо арзон мешавад. марҳамат, оз агар ягон номери телефон боша, ма такрор мекунам, шумо занг зада касое ки харидорай бо гап занед, бо нархоша арзон кунед. ин тарафа бинед, ҳозинаи диван, анаи дивани сафеду тумбучка, баъд оина дора. инора ма бинам нархоша, шумо да гап мезанам. ана мана оинаша бинед, он тараф на дута тумбучка дора, на диван худаш, матрасаш навай, на шифонер надора, фақат тумбучкаву анамин диван. ана марҳамат дӯстони азиз, 1800 сомон нархаш. номерои телефони ҳамин савдогар 900 35 35 26. назар андозед, касое ки хоҳишмандед метавонед занг занеду мисол нарху наво карда ина харидорӣ кунед. оз ин тарафа бо нишон метам, ана оинаша дидед, ҳолаташ беҳад хубай, дар ҳолати хуб қарор дора. ина аз дури ман нишон додам ки бо шумо бинед, хушру тарак. марҳамат хоҳишмандон, касоне ки мехоҳанд омада бо худотон бинед аз пеш. ана аз ин тараф бо анаи шифонери 6 дарара бинед дӯстони азиз. ози пештар меравем, аз пеш бо ма шумода нишон метам чанд сум меиста. дар ҳолати хеле хуб қарор дора. нархаш 1700 сомон, номерои савдогар 900 35 35 26. ана дӯстони азиз, чӣ хеле ки бисёриҳо гуфтанд ки номеро хушрӯ дида намешава дар дигар видеоҳо, барои ҳамон бо ма худам такрор мекунам. ана яктай дигар дар инҷа беҳад ами гарнитури хушрӯра ма дидам, мехом шумодам нишон диҳам, пешкаш кунам. и гарнитур тамоман навай, шифонерша бинед купеяй,
диванаш беҳад калонай. Хеле ози савдогара пурсидем. Нархи асосиш дар бозор 17,000 сомон. Ина бинед инҷа бо ино свет дора гирон мешава. иш фанершай на назар андозед чихе чизи нав маълумай. ана оинашай ана ози май пешои оинаша бине чихе хушрӯай ози хушрӯтарак бо нишонтон метиям. ана ин тараф бошад диванаш. гирдои диванам светилник дора. дута тумбучка дора. баъд анаи вайш дора. матрасша бинед чӣ хеле матрасшам навай. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки харидорӣ кардан мехоҳед омада бинед. и беҳад калонай нисбатан ба дигар диваное ки ман нишон дода будам. и аҷоиб калонай. баъд анамин модели ами диванам ҳам хе хушрӯвай. вақте аз пеш бо мебинӣ тамоман фарқкунандаи байни дигар ами мебило. ози нархшама шумода бо нишон метам гап мезанам. нархи 8500 сомон бо арзон мешавад. номерои савдогар 9353526. ина дӯстони азиз, ба касе писанд омад амин гарнитур, ҳамин комплект. ина бина инҷодам бо свет гирон мешава. пеши оинара бина чихе хушрӯ кадагӣ. марҳамат назар андозед ва касое ки ҳамин чиза харидорӣ кардан мехоҳед занг зада пурсон шавед. дигар комплект, дигар гарнитур анаминай. дута тумбучка, диван, оина. ҳози бо ма шумода шифонершам нишон метиҳам дӯстони азиз. аз ин тараф назар андозед анавай шифонераш. нархи гарнитур 4000 сомон дӯстони азиз. ана назар кунед. ана инаш аллакай гарнитури дигар. нархи 5000 сомон. дӯстони азиз, шахсоне ки амина харидорӣ кардан мехоҳанд марҳамат омада бо аз пеш гапзанон кунед, нарху наво кунед, баъд метавонед харидорӣ кунед. ана бинед, ана тараф оинаш, тараф тумбучкоҳош. ана подписчикони азиз, касое ки хоҳиш доред бори дигар такрор мекунам, вақте ки худотон меоед бевосита шумо метавонед инора бо арзонтар кунед нисбатан ба ҳамин нархҳои будагиш. бо мехоҳед ба хости дилтон интихоб кунед. мақсади ма ба ҳамин мардум, ба ӯ шахсое ки намедонанд ҳамин мебилора барои намуно нишон додан. ана дӯстони азиз, и соҳиби шози наомада будааст барои ҳамон нархи номаълум бошад. нархиш 3000 сомон, 3500 сомон ин гарнитура. касое ки дар ҳамин наздикиё дар тоҷикистонед, дар душанбеед, метавонед бевосита омада худтон интихоб карда бо нархҳоро аниқ кунед. дар инҷа диванои ягодама ино 400 сомон, 500 сомон бо арзон меша. баъд ана ин шифонер аст иҷада бо. ана марҳамат дӯстои азиз, нархи шифонер 1300 сомон. бо албатта ки савдо мешава, арзон мешава. мана марҳамат дохили ина бинед. ана яктай дига иҷада кухни гарнитур аз сабаби бисёриё пурсидан. ина дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед. ана мин кухни гарнитура нархи 1700 сомон.
ҳолаташ хуб аст. анамин столешницаш бошад чӯбияй, санг несту чӯбияй. ана дӯстони азиз, хоҳишмандо, ана ина назар кунед. дивани 2 этажа, нархаш 1200 сомон. баъд ана инам беҳад хушрӯ. инам шифонер надора, фақат тумбучкаош ҳаст, оинаш, баъд диванаш. ҳозир ман бо ай наздик шумода нишон метам. мутаассифона нархи навистагӣ нест дар ҳеҷ ҷо. чӣ хеле ки гуфтам дар боло, бо такрор мекунам. касое ки харидор ҳастанд метавонанд хешу табор равон кунаду аз инҷа бо аниқтарак нархошона бинанд. ана бинед дивани ҳамин комплекта. диваншам хуб аст, хушрӯ аст. дӯстони азиз, ин бозор бисёриё савол медиҳанд ки кай кор мекунад, ҳар рӯз кор мекунад ё на. ба ҳамин саволам хе ҷавоб додан мехоҳам ки ин бозор ҳар рӯз кор мекунад, вале рӯзҳои ҷумъа одам бисёртар аст. бор меоранд аз хонаҳо, зиёдтар аст бор. барои ҳамон худи шумо метавонед интихоб кунед кадом рӯзе ки биёеду харидорӣ кунед. ана ин рақамҳои телефони анамин соҳибкор ки шумо метавонед занг занед ба ин рақамову чизи дилхоҳтона пурсон шавед. мана бинед дӯстони азиз, ҳама намуд диванои пештарам ҳаст, ҳозиразамонам ҳаст. дар ин ҷа эълон аст ки мебел мехарем. касое ки хоҳишмандед мебелҳои пешинатона фурӯхтан ё ки вай кардан, харидорӣ кардан, баъдан ҳамон номеро занг занед. ана дӯстони азиз, инҷа бо бинед, инҷа бо як гарнитури дигар, тумбучка, оина, дивану баъд шифонераш купеяй. ин навай, нархаш 4500 сомон. ана инам назар кунед дӯстони азиз. инам навай, нархаш 5000 сомон. касоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, бори дигар такрор мекунам ки омада ба хости дилихтон интихоб карда бинед. бинед тумбучка, шифонер, оина. аз ин тараф бинед, бо аз ин тараф дигар намудош ҳаст. ана инош аллакай истифода бурдагӣ. ана боз аму шифонери 6 дара. ин тарафда ҳар касе ки мехоҳед, мисол шумо метавонед омада ҳамин чизҳоро дар алоҳидагиам харидорӣ карда метавонед. хоҳ комплект, хоҳ алоҳида, чӣ шифонер, чӣ диван ва ё ин ки оина, ҳар чизе ки худи шумо хоҳон бошед. ана бинед дар инҷа столи чойхӯрӣ бо як намуди дигар. ана инҷа мебел нархи ба фикрам 3500 буд. ана дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман қайд кардам, дар ин бозор бисёртар анами молҳои мебелҳои нав низ ҳастанд. ана ин кухни гарнитуро тамошо кунед. ин размери ино 240, ҳамаш ҳамин дарозишон 240. нархи анамин мебелҳо, нархи ҳамин кухни гарнитуро ҳамаш 1800 сомон. бо шумо метавонед бевосита худтон занг занед, аниқ кунед. ҳозир агар номери телефон боша, ман такрор мекунам, шумода пешниҳод мекунам ки шумо занг зада пурсон шавед. ана бинед чанд вай дорад, ранг дорад. ана номерои телефон 907 05 62 90 ки бевосита занг зада бо шумо пурсед. ино 1800 сомона, ҳамаш столешницашон тахтагияй.
дар масъалаи агар сангӣ хоҳед, шумо метавонед худтон занг зада бо аз амин соҳибкор пурсон шавед. на марҳамат. аз ин тараф бинед чӣ хел гулҳои хушрӯвуш ҳаст, сиёҳ. дидед? бисёр касо дар масъалаи нами кухни гарнитур пурсон шуда буданд. ана марҳамат, тамошо кунед. бори дигар такрор мекунам, ино наванд, истифода бурдагӣ нестанд. ана ҳама намуд рангош ҳастанд. ҳар ранге ки худтон мехоҳед ҳаст, дӯстони азиз. ана ин рангшам хушрӯ аст. столешницаша бинед, ранги сиёҳ. ана ин фасонша бинед чӣ хеле. шумо бо касое ки амин мехоҳанд амин кухни гарнитуро харидорӣ кунанд, шумо метавонед амин ҳаҷми аму вайтона гап занон кунед. кухниётона мисол калонтар аст, майдатар аст. устои амиҷа шумода ба хости дилтон тайёр карда мисол мебаранд. ино доставка доранд дар шаҳри Душанбе. доставка, установка бепул. аз ин тараф бо ин гулошам гуфтум нишонтон диҳам. на дӯстои азиз назар кунед, касоне ки харидоред. ана ин тарафаш бошад. ана инам бисёр зебо. бинед ранги ширчоию баъд анам хел гул дора. анами хел дӯстони азиз. аз ин тараф дӯстони азиз назар кунед. дӯстони азиз, ана ина назар кунед. ин нархаш 1800 сомон. ана инаш боша ҳам дивани хоравӣ мешава, ҳам анам хел кресла диван. бинед инам 1800 сомон. шумо метавонед бо омада ина бинеду арзонтар кунед. дӯстони азиз, ана назар кунед. подписчикони азиз, бисёриё пурсида буданд дар бораи анамин дуэтажа анамин кравато. на марҳамат назар андозед. ино ҳамаш аз устои худмон тайёр мекунанд. ино ҳамаш нав ҳастанд. аз чӯбои тоза ки мисол барои катое ки мо истифода мебарем, аз анамун чӯбо инора тайёр мекунанд. беҳад бақувват аст. назар андозед дӯстони азиз. нархи ино 1700 сомон амиду этажо. вале шумо бо метавонед бевосита омада нархнаво карда гиред, ина интихоб кунед. ана ин даро ҳаст дӯстони азиз. нархошон 350 сомонӣ. дар берамкаяй мана бинед. инам амин сехи амиҷа меброра. чӣ хеле навма гуфтум. дар инҷа бисёртар бо мебелои навам ҳаст ки бисёр амин сехҳои хурди амиҷа чун меброранд, истеҳсол мекунанд. ин даро беҳад дарои хуб. ина касое ки мехоҳед марҳамат омада харидорӣ кунед. ана иҷа рақамҳои телефон 908 66 80 70. ана ми рақамода занг занед, пурсон шавед дар бораи дар бораи анамин краватои де этажа. бо метавонед ки нархнаво карда гиред. ана ина тамошо кунед. ин нархш 1500 сомон. истифода бурдагия и ана мира назар кунед. хоҳишмандо. дӯстони азиз, ана инҷа ма шумода тройкора нишон метам. диван дута кресла дора. ино нархошон 1100 сомон, 1200 сомон. ами сета чиз. дивану дута кресла. марҳамат. оза инҷа чандтаяй ма шумода якта ба якта нишон метиҳам. на тройка 1200 сомон бо арзон мешава. ана ина бинед. ана инам ба фикрам тройкая. ишам ҳамин нарх. аз ин тараф бома шумода нишон метам бинед.
ана бо диван ино истифода бурдагӣ ҳастанд. ана инора бинед дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин тройко 1200 сомонӣ бо арзон мешава. марҳамат, касое ки мехостед дар бораи нархи ҳамин дивану кресло фаҳмед, ана бинед, фаҳмед, баъд омада харидорӣ кунед агар хоҳед. ана ин намуд рангошам ҳаст дӯстони азиз. баъд аз ана ин ҳастай инам нархиш ҳамихел. марҳамат дӯстони азиз. ози агар номери телефон боша аз ино ма мебинам бо шумо да пешниҳод мекунам, гап мезанам ки шумо бо худи шумо аниқтарак карда нархҳои ина фаҳмида гиред. дар инҷа интихоб бисёр ҳар касе мехоҳад баъд омада худаш интихоб мекуна. ана дӯстони азиз ина инҷа да яктаи дига спальни гарнитурай дивани калон дора. ана ин шифонерош ҳастай. подписчикони азиз, нархи амин гарнитур 4300 сомон бо арзон мешава. бевосита худтон омада бо арзон кунед. имрӯза видеои мо ба охир расид. қисми сеюмам интизор бошед. дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони азиз. хайр то барномаҳои оянда.